салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров. Як ахбороти нав ва муҳима ба маълумоти шумо мерасонем. ҳатман дар видео лайк монен ва бодиққат бошен. Чӣ хеле ки медонен, дар ин канал бозии мини рафтесай, билетиш 999 донай, нархи билетиш 250 рублай. Номерое ки дар рӯи экран мебинен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброяд. Сумтам мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. Бо да WhatsApp-аш чек тароӣ мекунӣ. Тамом. Бародари азиз, бидро ки охири билетҳо омадагиай. Неки 31 дона призои дастсоини тражда дора. Ҳаракат ки бидро я риска бахта бисанҷ, мебинӣ ки ягон призи хуб насиби тигаш. хоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. муҳоҷирон дар Русия бо як патент метавонанд дар чанд минтақа кору фаъолият кунанд. Чӣ хеле ки шумо медонед, ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунад, мисол вақте ки дар Москва кор мекунад ва аз Москва патент гирифтагӣ бошад, танҳо дар ҳамонҷо ҳаққи кор кардан дорад ва бо як патент дар чандин шаҳрҳо кор кардан иҷозат набуд ва имрӯз амира пешниҳод кардан барои муҳоҷирон ки ба як патент дар чандин ҷо кор карда шавад. Дар ҳоли ҳозир тибқи қонунгузорӣ патент дар Русия барои кор дар як минтақа дода шуда, дар сурати кӯчидан ба минтақаи дигар таҳияи патенти нав зарур мебошад. Вазорати молияи Русия тарҳи қонунеро таҳия кардааст ки ба муҳоҷирони корӣ имкон медиҳад ки якбора дар чанд минтақа бар асоси патент кор ва фаъолият кунанд. Яъне ки аз ҷониби Вазорати молияи Федератсияи Русия тарҳи қонуне пешниҳод шид ки муҳоҷирон ба як патент дар чандин шаҳрҳо кору фаъолият кунанд. тарҳи қонун дар пойгоҳи ҳуқуқӣ нашр шуда, бар асоси он кор бо як патент дар чанд музофот дар сурате имконпазир мешавад ки мақомоти ин минтақаҳо бо ҳамдигар созишнома дошта бошанд. тағйироти марбута ба қонун дар бораи вазъи ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия бо дастури нахуст-вазир Михаил Мишустин ва муовини нахуст-вазир таҳия карда шудааст. дар сурати қабул шудани қонун, тағйироту иловаҳо пас аз як моҳи интишорӣ расмӣ эътибор пайдо мекунад. яъне пешниҳоде ки айни ҳол шидагиае то муддати як моҳа интизор меравад ки оё ин қонун ба имзо мерасад, оё ин қонун тағйироту иловаҳо ворид карда мешавад ё ин ки не. ва умедвор ҳастем ки ин ба имзо мерасад ва қабул мешавад, чунки боз кори муҳоҷирон хела аз пештара дида осонтар карда мешавад ва ба ҳар шаҳре ки сафар мекунанд, агар ӯ минтақаҳо ба якдигариш шартномаи меҳнатӣ ки дошта бошанд, метавонанд ки ба як патент дар чандин шаҳрҳои Русия кор ва фаъолият кунанд.